мусоид будани шароиту иқлими ноҳияи ҷайҳун ба деҳқонон имкон фароҳам овардааст ки парвариши меваҳои ситрусиро ба таври васеъ ба роҳ монда ин самти афзалиятноки соҳаи кишоварзиро рушд бахшанд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки бо мурури замон ситруспарварони ноҳия дар ин самт таҷрибаи бои кориро аз худ карда дар баробари истеҳсоли фаровони меваи лимӯ ҳамчунин ба таъмини дигар лимӯпарварони ноҳияҳои гирду атроф бо қаламча ва ниҳоли он саҳми беандоза гузошта истодаанд. сокини ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия муъмин Али Маҳмадов таи чанд сол аст ки дар қитъаи назди ҳавлигии хеш гармхона бунёд карда дар он омода намудани қаламча ва навниҳоли лимӯро ба роҳ мондааст. тавре худи ӯ иброз дошт нахуст баҳри мустаҳкам гардидани қаламчаи лимӯ дар чуқурии зиёда аз 1 метр омехтаи қум, пору ва дигар моддаҳои органикиро омехта карда бо таври буғӣ намудани ниҳолон сабзиши онро давоми 3 моҳ метезонанд. айни замон дар ин гармхонаҳо беш аз 5000 ниҳолони лимӯ барои кӯчат ба гармхонаҳо омода мебошад. лимӯпарварӣ худаш асоси соҳаи даромаднокай, меҳнати бисёр ҳам надорад. نه که همون زخمیکاتش همون سری وقت کنی و نقض نگاه توزه نگاهش کنی مقصد حوصله نقض به دست میگیری. بغرض از پرورش لیمو بود مقصد این قلمچه کردن درخشان بود داریم هستای. این کنیا داریم اگر که لازم باشه کدام میده تامین کدام میتونیم. طبق اطلاع مسئولین ساحه کشاورزی ناحیه عین زمان در همه بخش‌های خوجگیداری میدان گرمخانه‌های لیمو 135 گکتار را در بر گرفته سال از سال این شماره زیاد می‌گردد. یک سال دو سال اگر در همینجا اگر نقض نگاش کنی مطابقتی همینجا را بگیرن 100% میشه میبندن. شمارش از زیادتر کنیم با گرمخانه را بود یکم گرمخانه بو زمانوی کرده بکنه مقصد هم خیلی نیتا داریم. خوجگی دهقانی سیاری جماعت دهاتی استقلال ناحیه جیهون فعالیت خیش را از سال 2010 اینجانی براه مانده در برابر کشت سبزوات و زراعت گوناگون جهت پرورش لیمو نیز توجهی بیشتر دارند. جیانشاه ایسایف همساله از گرمخانه بنیاد نموده خیش حاصل دلخواه برداشته از فایده صافی به دست آمده سطح روزگار خود را خوبتر و بهتر می‌گرداند. тавре худи ӯ иброз дошт соли равон нисбати солҳои қаблӣ ҳосили лимӯ хубтар гардида маротибаи сеюм аст ки онро ҷамъоварӣ ва пешниҳоди бозорҳои мамлакат менамояд. лимӯ худаш чизи сутрасӣ тоза чизи тозагиро ки мехоҳад тоза нигаҳ кардан ҳамин чанде тоза нигаҳ кардӣ худаш ҳам хел ҳосили нағз мегирад ҳосили басифат мегирад ҳосили мисол хуб меояд ба даст. даври ҳами бастанаш ҳам агар нағз нигоҳ кунӣ ё бақувват нигоҳ кунӣ то 3 маротибаро ҳами гил мена меқапад. пешаи аз чизша ма чиндагиам ҳосиле ки аввале як маротиба гирифтагиам иминиш бо дуюмша ина сеюм шоз нигоҳ кунӣ хитои на бо гил кардагиам ина уеш бо басти сода душанбе мебарем ба райономонда метем ҳами соҳибкоро меан мебаранд. аз натиҷаи подоши заҳмати имсола ин деҳқони асил қаноатманд буда зикр дошт ки бо вуҷуди ҳамарӯза пешниҳоди харидорон намудани меваи лимӯ ҳамзамон дар сардхона қисмати онро захира намудаанд. ҷиҳати манфиатбахш будани соҳаро деҳқонони ноҳия хуб дарк карда ҳамасола теъдоди гармхонаҳои лимӯпарвариро афзун менамоянд ва ба ин васила дар таъмини бозорҳои мамлакат бо ин меваи серталабот саҳмгузорӣ менамоянд. Самандар Шоев, Искандари Саид аз ноҳияи Ҷайҳун барои барномаи иттилооти ахбор.